ассалому алайкум тамошобинони азиз. Мехоҳам имрӯз барои шумо як канали необични духтари тоҷик историяш барои ман беҳад интересни шуд. номи каналаш Муҳираҳай. Духтара худаш дар Россия таваллуд шудагиай. Духтари тоҷикай, лекин тоҷикиро хуб намедона, лекин беҳад хуб мефаҳма ва канали ютуби худша кушодагиай. Оиладор, соҳиби дута писарчаи ширинакай. Ман каналшон омадам, ҳама историяшро тамошо кардам. влогош ҳамихе влогои оригинални, пухтупазои хушрувак, бачакҳои хушрувак дора. гапзаниш чиста ҳамихе рисӣ тоза гап мезана, лекин шумо метонен ки дар комментарияш ба тоҷикӣ саволҳо тиен, мумкин дар саволҳои шумо ба тоҷикӣ ҷавоб нависа. Аксент дору мега ба тоҷикӣ, лекин беҳад хушрӯ менависам, мехонам, мефаҳмам. Ссилкаи каналш дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман роен подписатсия кунен, духтари тоҷики худмона дастгирӣ кунен. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯза влог мона аз соати 11 шаб сар кардам. шабона рӯз бигем якта гӯспандмон таваллуд кард, як барфаки дуюм бигем. коробка да хона овардем, ҳавомон беҳад хунук, минуси 25 градус хунук берон. хона овардем ки мақсад дар уҷа шох накунад, тар буд, гуфтем қоқ шава, баъдан гуфтем пагаҳ мебаремаш. тамошобинони азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгириҳое ки анамун навори гузашта бачаҳака мондагӣ будам, омаден дастгирӣ карден, пул гузаронден, чекоша дидам, ҳамаша дидам. ҳазор раҳмати калон. хоҳиш мекунам ки беаҳамият намонен видеоҳоро, аммо видеоро дар ватсаптон, дар имотон, инстаграм чизе ки дорем паҳн кунен. як ёрдаме, як савобе аз тарафи мо шавад, бо бениҳоят хуб мешавад. саволҳо оиди хонае ки ҷиян ман мондагӣ будам, ромтур кардагӣ будам, бениҳоят бисёра. иншоалло дар охири навор дар ҳамаи саволотон ҷавоб мегӯм. иҷа тамошобино, субҳи содиқ кати ман дили ҷигар бирён кардам. анамо гӯспандое ки куштагӣ будем, дили ҷигари ҳаваёай сар кати барои шавҳармо қассоб тайёр кардам. амиқанон майда кардам. тамошобино, дастом аз сухта гирифт. кам камакишон додистем, навистем ки зарар дора, бисёр натиен. бигем да ҳамон қадар бузург гӯспанд инами қад алагандо мегирем. шояд дутаи бирасашона, шояд сетаи бирасашона. имрӯзаш дар мия яшки калона реза кардам. шавҳарам ҳамҷаи рӯз худаш мебара нигоҳшон мекуна. ма боша иншоалло аз паси обед. тамошобино, омадан дар магазин омадем. акама ҳам қаназ мебинем ки ҳами биган ки брат чизе ки мехоҳӣ гирифтан гир. ака медум ки ҳамамон наз мебинем. баъд яке ма ба сар дили худа магазин буром, дига дар магазин чизе намемонад. чизеи дӯст медоштаем фақат барои кухнӣ. и кашора аз шаҳр гирифтем. инаи кашаш бе ягон пухтану жӯшондану. айни кашаҳо нав буромадаи барои ба фикри мани кӯдакои чени ман 2-3 минут мега мепазиша ова медӯшонӣ. 250 миллиграмм ова 40 грамм ай каша меандозӣ, 3 минут медӯшонӣ мети. чанд намуд чайда иҷа малина, гречной, ана персик, чанд намудайда иҷа. камтарак свекла гирифтам барои ягон намуд салат ва вермишел макарон гирифтам 4 пачка. ай макаронои ини хеле коробкаги гирифтам. иё беҳад хушрӯанд, мада махкуланд. ба якта дига хеле хлопияи хелиша гирифтам. фақат кругли мегирифтам. хай чоқи калона гирифтам. ба ина ёра хостам ки ай шумо савет гирам, ира чӣ хеле истифода мебарӣ. хондам ҳечиро нафаҳмидам. фаҳмидам ки мақсадаи клёнка базӣ дар клёнка бо чӣ хел хушрӯ меояд. иҷа ма чанд намуд гирифтагием. ини халиша ягон бор истифода набурдам. ай хеле чизо ақибам аст. ай салфетко барои кухнӣ. я бинависед дар комментария ма бихонам ки истифода бурдагия. ба хеле пишиваи клёнка гирифтам. ба чанд намуди хеле райҳони хохтадагӣ барои салати сабзигӣ, барои моҳӣ. перец ҳам хеле гирифтам. ба якта хеле ранги шедралията гирифтам. дута дига
фарини малинаги 100 чанд меда. Ята кукурузи калон гирифтем барои оши кукурузни хая чанд пачка хали рулето гирифтем. Кудакои мо нағз мебинанд. Пакет лимон сураин хали бананакои майдачам қаширина яком мевагира соз намехӯранд. Ҳамин нока хушрӯ мехӯранд. кудаком камтара пиёзи сирх гирифтем. кекс баъд ҷайнаи порошок гирифтем. 1000 чизам гирифтем барои ҳами ванна ҳоҷатхона. ҳами доместис хел мекунем лучи вариантайда беҳадами зардира хушрӯ меравонад. бо якта посуда шувак иҷа 4 кило я 5 кило шакар 4 кило буда 4 кило шакар. баъда иҷа 10 кило орд мегӯянд чӣ хеле истифода мебарам. ҳар хеле чӣ хеле боша ман истифодаш мебарам. ягонташ ҳоли безеб наёмадайда чапанай коробкаш ягонташ ҳоли безеб наёмадай. ба як пачка памперс фотимада бисёр вақт рӯзона бепамперса бисёр вақт агар берам буром пеши гӯспанду рафтанда якта мепӯшонумша. агар биём сраза памперсша мебурорум. хай гоҳе гаршока успед мекунем гоҳе намекунем. кӯшиш кардастем ки ёд бигира. гап намезана фақат ами привет пока ана бите мега тамом. дига ягон чӣ гав намезана. ҳози 2 сола ҳай кӯдакои ман 3 солагиошон гав мезананд. барои ҳамиқа гав зана ки қатиш маслиҳат кардем. лекин ҳама чида ақлаш мегира. балоан барои як корубори хучон балоҳакан. баъд укроп гирифтем. 2 укроп гирифтем. 2 кепчу гирифтем. хай йогурт гирифтем барои фотимара аллакай хуб дагнимша. якта имунел гирифтем шона. сир гирифтем. тамом мо ба ғайри сир ҳами сирам беҳад бигем редка мехарем. тамошобино зувола мабине калониша пилимен мекунам. марда ки хона пилимен гуфтан кунен. як зуволаи калон гирифтам. гуфтам ай саршавиш навор мекунам камтар корум беҳад бисёртарак буд. шатифа монда натонистам тез тинакш кардам. анаку ҳози мебурамша зуволаи пилимена тинаки бад накунен безеб меояд. камтара ғалса кунен хушрӯ меояд. ҳози вай мекунамша мебурам тезак мепечонамша. фаршма тайёр кардам. бульёншам тайёр кардам. тамошобинои намиқаша печондам. хомшурбош чӣ шудестай аллакай абечид. ман ёроз бояда бульёнак будозум тез бупаза бардорум. ина бульёнаш бульёни хомшурбогӣ стағонора дохтагиам. ана пилименакои хушрӯваки ма тайёр шид. тамошобино беҳад қатъиями хомшурбо ба мазза мешавада. аҷоибо чем ай жаринида бои хеле фоидаоварай. тамошобинони азиз мехоҳам имрӯз камтар дар саволҳое ки шумо менависед ҷавоб гӯём. ба аввалаш ма ҳамаи комментариёро мехонам. ҳамашда ҳамин дилак мемонам лайк мемонам. лекин дар ҳар як комментария дуромада ҷавоб навистанда беҳад бахшиш ки вақт надорам. ҳам кори хонам бисёрай ҳам видео мекунам ҳам дар фаберли кор мекунам. баъдан мехоҳам бугум ки шумо меге ки як комментария шид навистай ки чӣ ба ҳами яхад видео кардиву и қадар бузу гӯспандорӣ и қапиле ки та а ютуб мегирӣ худат нахости ҳамира ёрдам кардан гирифтӣ дар каналат партофтӣ. беҳад узри зиёд ки камтар ҳози гапҳои сахт гап мезанам. аввалаш ки ман пуле надорам ки мақсад и қадар пули я оператсияра битиям ба якмаш ба дуюмаш ай дасти ман ҳами камёя ба сеюмаш и бо ма 100 бор гуфта будам бо мегӯм ки и бузу гӯспандои ман нест. мақсад ина ман бошам хитам бошам одама ҳамун занака мегӯм шукни бирай хонаи шуд
хонаашро да гоҳ нигоҳ мекунӣ, гусала таваллуд мекунад, гусалаша калон мекунӣ, мақсад бизу гӯспанча нигоҳ мекунӣ, ҳамаи ҳамо ай хидат мешава, ҳамаи ҳаморо хидат мақсад ҳақ дорӣ ки мебарӣ мефурӯшиву як каса ёрдам мекунӣ. ман наметонам агар ягон касам хеле када битона ки ҳо ия ма калон када мефурӯшам, ин моли ман нест, ман нахаридамаш, дар зиндагӣ ёрдам кардестам, нигоҳ кардестам, тамом. ин ҳамин қаидасти ман мебиёя. ва ӯ қадар мега пуле ки ту аз ютуб мегирӣ, чанд қадар пул ман аз ютуб гирифтам, дар куҷо диде ки ман ин қадар пул аз ютуб гирифтам. дар 3 моҳ як бор 14 000 гирифтам, рафтам як телефон харидам, телефонам шикаст, дуюмбора телефон гирифтам, дар даруни авқоти племенам сӯхт 3 бор, бо як телефон дига гирифтам. телефонҳои арзонак нагирифтам, телефонҳои 28 000 мақсад 30 000 гирифтам ки качествои видеом хушрӯ боша, ё ман ягон сум кор кунам. ҳозираш дар пули ман фақат дар ҳамин телефон рафтай, намегӯм ки фақат телефон гирифтам, не гирифтам. якду либосе ки ба хидмат гирифтам, якду либосе ба кӯдак ман гирифтам, либосои зимние ки гирифтам ба кӯдакома хидам гирифтам, ай пули ютубам, мақсад уту гирифтам, духовка гирифтам, ҳамё ай пули ютуб. аз ютуб миллион наметия, ютуб ҳамуқа пуле метия ки бо пули налогша мегира, исусуша мегира. бо гоҳ вақт комментариҳое мешавад ки дар комментария менависанд ки ту чанд сум аз ютуб ойлик мегирӣ, ответча жду срочно бинавис, бо 10 та дига аломати савола мемонанд. ох ман чандборо гуфтагиам, шояд о шахсоне ки то охири навор гӯш намекунанд, ман чанд саволода қариб ҳамаи саволотонда ҷавоб мегӯм дар видеоҳом, агар вақтам надошта бошам бинависам, дар видеоҳо ҳатман ҷавобша мегӯм. мақсад ай 1000 просмотр 90 сент метия, 90 сенташ $1 наметия. чӣ қадар кӯшиш мекунем ки просмотр бигирад, чӣ қадар видео мекунем, меҳнат мекунем, барои чӣ ҳамин азоба мо мекашем. мақсад ман хидмат мегӯям, барои чӣ ҳамин азоба ман мекашам, барои он ки ман ба ин кӯдакои майда ягон ҷо рафта кор кардан наметонам. шавҳари ман, мақсад ман намегӯм одами бадай, ман дар пуле наметия ки ман камбудӣ хидмат буд кунам. ман ай ҳамин хотир канал кушодагием ки камбудӣ хидмат, камбудӣ кӯдак ман буд кунам. ҳар кас, ҳама хоилада проблема ҳастай. рӯз то рӯз блогерзанҳо зиёд шудастанд. барои чӣ? барои камбудӣ доранд, барои мушкилӣ доранд. ҳеҷ кас просто так вақти қиматбаҳоша сарф намекуна, бихеза канал бикушоя, видео куна. як видео кардан медонед чӣ хел мушкила. иҷа мебарӣ штативта мемонӣ, оҳ наҷунба, овоз наёя, телефон наҷунба, таги видео тоза боша, бениҳоят мушкила. барои ҳамин қадр тамошобинони азиз бисёр хоҳиш мекунам ки ҳамин саволоро биёред, аз нуқтаи калон монем, ё ки дар ватсапи ман занг мезанед, ман ҷавоб дода наметонам, салом менависанд, алайкум саломтон менависам. мақсад вақт надорам ки бо абрада ман занг занам, ой чӣ ба занг занӣ, чӣ кор кунам, чӣ хизмат кунам, ҳамин хеле вақта ман надорам. просто ба менависанд ки о мотора занаки исломӣ гуфтема, ти хеле одам набудаи. ҳамин ӯ рӯзак бигем, 2 рӯз пеш якта смс шид, навис ассалому алайкум сайдаҷон. ман нависам ки алайкум салом. багашта навис ки ҳамин креме ки дар тортот истифода мебарӣ, фалонча шаҳр номи шаҳрша гирифт ки ироӣ карда мешава. ман навистам ки намедонам, дар асл намедонам. ман медонам ки киртара роӣ карда мешава, ман медонам ки пасудара роӣ карда мешава, ман намедонам ки ҳамин крема ба почта роӣ карда мешава, чизи хӯроквориро ба почта роӣ карда мешава, ман ҳамеша намедонам, валлоҳ ки намедонам. нависта ки ҷавоби ответаш ҳастай, ман даже скрин кардагим, майли намемонамаш. нависта ки илоҳинам бебахшави, илоҳинам як амр гирия кунӣ, илоҳинам ки хорзор шави, илоҳинам худо бизаната, ҳамин хел нависта як рӯи варақ. дар охир навистамаш ки ҳазор раҳмат, худованд шуморо ҳидоят кунад. не ҳамин гапе ҳаст ки охир бинависи дили маро биранҷонӣ. 100 ман ҷавоби баъдаш нанавистам, лекин дили ман сиёҳ шид. ҳамун рӯз ман дору хӯрдам, ҳамун рӯз ман зиқ будам, ҳамун рӯз хафа будам. медонӣ ки ҳамин нерви одам ором боша, мақсад настроенияи одам соз боша, кӯдактам дӯстдорӣ мекунӣ, як авқоти хушрӯра мепазӣ, як корта ба меҳр ба шавқ мекунӣ. ҳамун рӯзе ки хафа бошӣ, мақсад на овози фарзандат мефура, на меҳрубонӣ, на як корот мефура. ҳамин шартай охир маро надонӣ. ман хайр мекунам, ҳамин рӯзо ман хайр мекунам. ман як одами бечора да пул роӣ мекунам, як каси дигарро ёрдам мекунам. лекин ман инро на дар видеом намегӯм ки
ман ҳама одамда хайр кардам, пул додам, ҳамонага ки ихеста видеошум ҳамун кори кардагиша гуфт ман намекунам ҳамин кора, лекин ман дар ҳақиқат хайр мекунам, дар асл ман хайр мекунам. ман худам ба хайр бигем муҳтоҷам бошам, ниёз дошта бошам, ман намегӯм ки о ман ҳамин хело ман ин қадар чиз дорум, ман дорум мушкилиҳое ки бо ман дорум, мақсад бо рӯзҳое ки ман аз сар мегзаронам, кори мардакира мардакӣ намегӯм, занакира занакӣ, ҳамаша кӯшиш мекунам, рӯи хотири фарзандам зиндагима меқапам, метонам ҳозир бурам, лекин намекунам ҳамин кора. Худованд бо сабр битя мегӯм. хай бениҳоят гапҳоам бисёрай. Дар влоги оянда як саволи дига да ҷавоб мегӯм иншоаллоҳ. То наварҳои оянда худованд нигаҳбонатон.